салом дӯстон, дар ин видео мо дар бозии криптоферма пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва мо дар экран зер мекунем ва ҳамин хел пул кор мекунем, яъне танга кор мекунем ва тангара метавонем ба пул алиш кунем. ва дар инҷа улучшениҳо ҳаста. Бо воситаи улучшениҳо мо метавонем пулкоркинамона зиёд кунем. Реклама тамошо мекунем ва то 30 сонияра 10 баробар пули тангаи коркардагиамон зиёд мешавад. Яъне як бор дар экран зер мекунем, 10 танга кор мекунем то 30 сонияра. Ва дуюмаш боша автоматӣ ҳастай. Як бор реклама тамошо кардем, 5 маротиба пулкоркинимон зиёд мешавад, яъне ба ҷои 1 танга 5 танга. Ҳамин хел то 20 бора 20 маротиба метавонем зиёд кунем пулкоркинимонро ба таври автоматӣ. Яъне дар экран зер намекунем ва худаш пул кор мекунад. Ҳамон ҷа рекламаҳо нишон медиҳад ва рекламаҳоро бояд пропускат кунем. Ва барои пул монаа гирифтан абмена зер мекунем ва инҷа сгенирует ключа зер мекунем ва коди ключа копировать кард ва дар инҷа открыть сайта зер мекунем ва мо мегузарем ба сайти ҳамин бозӣ ва дар инҷа мо метавонем пули коркардагиамонро бигирем ёки платни улучшениҳо ҳаста ва инро бихарем, пулкоркунии мо осонтар шавад. Ва ина дар баланси маҳози 5 рубл ҳастай ва минималкаш боша 105 рубла. Ва менюро зер мекунем, магазин улучшенида медуроем. Дар инҷа мо агар бихоҳем неки нахоҳем худмон ҳамон хел пул кор кардан мегирем. Улучшениҳоро мехарем, дигар реклама нишонмон намедиҳад ёки автоматӣ худаш кор мекунад. Ина 59 рублда мо метавонем автопросмотр худаш просмотр кардан мегирад, кор кардан мегирад. Ва дар инҷа чанд намудош ҳастай ва мехарем ва пул кор кардан мегирем. Ва барои пул монаа гирифтан вивос фиристода зер мекунем ва хеле ки гуфтем минималкаш 105 рубл, 3% комиссия дорад. Пуломонро метавонем дар Юмани, Kiwi Cashlog, Payer Cashlog ҳамёда метавонем бигирем. Ҳозир дар инҷа Юмани навиштагиаст ва мо метавонем ёзу интихоб кунем ва дигар кашлогҳоро бинем. Ина Kiwi, Payer, карта, яъне банковский карта. Пуломонро метавонем дар ҳамин кашлогҳо бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.